саволи дигар. устод намозҳои чорракатаи фарзро баъди сураи фотиҳа фаромӯш кунему сура зам кунем чӣ мешавад? оё саҷдаи сав кунем? агар баъди намоз ба хотирмон ояд дар ин ҳолат чӣ кор кунем? яъне намозҳои чорраката фарз дуташ ба сура дуташ бесура. агар дар амун дутай ба сура яъне сеюму чорумда агар ба шарти ягон сура замам ки кардин ира дар масъалаҳо маҳалли қироат мегӯянд. яъне ҳамун мавзеъ ки худаш мавзеъи қироатай ба ҳамин хотир зам кардани сура ҳам саҷдаи сав ба гардантон воҷиб намешавад. яъне намоза мақсад бигзор агар ҳар чоршам ки бо сураам ки бихонӣ бе саҷдаи савам намозтон дуруст шидагиҳ. бобоҷон сураҳое ки саҷдаи тиловат доранд дар вақти намоз чӣ гуна хонем ин сураҳоро? вақти сураҳое ки дар 14 ҷои қуръон мо саҷдаи тиловат дорем. яъне дар мисли агар сураи алақ боша иқра бисми раббика и дар охири сура ки ҳаст ҳамонро ки хондем рукӯда ки мерем ба рукӯи намоз ҳамон саҷдаи тиловат ба ҷо меяд фақат дар сураи алақ. ана дар дигар сураҳош агар ба шарте ки мисол вақте мием ҳамон оятида ки саҷдаи тиловат дар корай ҳамунҷа ки расидем ҳамонро ки хондем рост мерем як саҷда мекунем бе рукӯ бе мисол ҳамин рост як саҷда мекунем ҳамин як саҷда ҳамин сармона мемонем саҷда мекунем мехезем бо давоми оята хондан мегирем. ва агар ба шарти ҳамон ояти саҷдада бием ва баъд рукӯда бирем мисли ҳамин сураи алақ ворид бо вай ҳам мақсад ба ҳамон рукӯи намоз яъне дуруст мешавад. лекин агар одамое ҳаст ки мехоҳанд мисол сурара дароз то охира бихонанд инҷа дам саҷдаи тиловат да ки расидӣ рост бурая саҷда куну бо бихеву бо давоми оятҳоро хонда рафтан бигир. қавмам ки бошад қавмам бояд аз шумо мутобиатӣ кунад. чӣ хел дар намозҳои таровеҳ дар рамазон саҷдаи тиловата мекунем. агар ба шарте ки дар ғайри намоз бошем мисол қуръон дар пеш дая яке ояти саҷда да расидӣ ҳамин оята ки хонди ҳамон лавҳай ё таксарияй қуръон мондагӣ я тарафа ку ҳамон шиштагӣ қати шарт нест ки ту рост шай ҳамон шиштагӣ қати ҳамин як саҷдаак бикӯ хоб субҳона раббиял аъло 3 бор бигӯ аллоҳу акбар тамом дигар ина аттаҳиёт дора ина салом дора ина ягон дуруд дора ҳамин як саҷда тамом бихез бо қуръона давом дода рафтан бигӣ бо ояти саҷда ки омад хонди бо саҷда кун тамоми аст шарт нест ки рост шай ният кунӣ хоб дастота ба гӯш бибарӣ ида ҳоҷат нест ям як саҷдаи холӣ дора тамом. устоди азиз дар намозҳои ҷумъа имом як тиёқ гӯем ё чӯбро мегираду росто хутбаро мехонад ин чӣ маъно дорад? аку ҳар як дар намозҳои ҷумъа ё ид агар бинем дар ҳолати хутба хондан имомҳо тиёқ доранд. ҳамин тиёққа гирифтан дар даст ин суннати паямбар монад. баъзе соҳибои китоб худо раҳматшон кунад мега ин аслан ҳайбатай яъне вақте тиёқ дар дасту вай хутбаро мехонаду хутба ки худаш иборат аз хитобай расонданай мавъизай бо тиёқ дар даст бошад и тараф худаш амри ба маъруф як ҳайбату сиёсатай бо и тиёқ бо як ҳайбату сиёсати дигарро бо зам мекунад. барои ҳамин ҳатто дар ҳолати хутба ё дар ғайри хутба агар мо мисол дар кӯчаам ки агар дар дастмон тиёқ бошад набин бисёри дар мо мардумои мусафед тиёқ мегиранд баъзеҳо шамо ҳоҷати ба тиёқ ҳам надоранд лекин ҳамо медонанд ки ҳамин тиёқ гирифтан як шона гирифтан як оина гирифтан бинен ё ин ки баъзеҳо шамо қапчуқ мегуфтем вақти дар мо корчачакҳои майдае ки мисол дар дастакҳошон буд ҳамонҳоро дар баршон доим мегирифтанд ки инҳо суннати паямбаре гуфтанд. барои ҳамин ира суннати паямбар мегӯем бародар азиз. бобои ҳоҷӣ ман як модари танҳо як писар дорам дар муҳоҷират ҳаст. ман 150 сагро нигоҳу бин мекунам ба ман мегӯянд ки ин кори ту гуноҳ аст. оё шумо гӯед ман ба ин корам гуноҳ мегирам ё на? не иншоалло ҳар як одаме ки мақсад вақте як ҳайвонро нигаҳ мекунӣ
خو саг бошад, хо пишик бошад, нигоҳбини унҳо, мисол аз обу нон унҳоро таъмин кардан, албатта ба албатта ин савоб аст. чаро гуноҳ аст? ягон гуноҳе надорад. барои ҳамин ман ростӣ намедонам барои чӣ ин сагҳоро шумо тарбия мекунед. мақсад ай сагҳо мақсадтон фурӯхтан аст ё мақсадтон фақат ҳамине ки шумо ҳами омӯхта кардин ҳамон сагҳоро ки мисол модоми ноншон метиҳен, хӯрокшон метиҳен, ҳамаш дар як ҷо миян ҷамъ мешаванд. шумо агар равшантар менависонден ки ва мефаҳмонден ки мақсади шумо аз 150 сага тарбия кардан чи аст, ба чӣ мақсад? лекин ба ҳар чизе ки бошад шумо барои кори нектон иншоалло пеши худованд савоб мегиред. яъне ин кори гуноҳ нест.